ассалому алайкум дӯстон азизони дил ҳозир мо оиди масъалаи беҳсозии алоқаи ҷинсӣ суҳбат мекунем яке аз рукнҳои асосии пойдории оила ин ҳамхобагии босамари тарафайн ки боиси розигии ҳам зану мард бошад ба ҳисоб меравад ин термин яъне ҳамхобагӣ ҳамрадифҳои зиёд дорад ки бештаре аз ин калимаҳо арабиян яъне ҷимоъ рағбати муҷомиат боҳ алоқаи ҷинсӣ ва ғайра ҳоказо бинобар ин дар ин видео тавсияҳои беҳтарине ки сад дарсад натиҷа хуб хоҳанд дод вале танҳо ба нафароне дахл дорад ки оила доранд дӯстон падпичикои канали мо меҳмонон ҳамаи он нафароне ки оила доред аз ин пешниҳодҳо истифода карда видеоро паҳн кунед то дар ин амал шумо ҳам аз савоб бархурдор шавед хоб мана пешниҳодое ки мо мехоҳем кунем орди гандумро бо ками шакар ва мағзи бодум монанди ҳарира яъне русиқати кисел пухта андак андак лесида бихӯранд боҳро тақвият мебахшад баъд хурдани даҳ грам кирми лӯхрак баъди соида бо оби гӯшт яъне хомшурбо низ қуввати боҳро зиёд мекунад дар ратифи ин ба монанди ин хӯрдани гӯшти мурғоби зарди нимпухтаи тухми мурғ яне амин тухми мурға фақат зардиша дар ҳолати нимпухта тисафедсабзӣ тухми сабзӣ бошад ҳар рӯз пан грамм мағзи чормағз бо асал моҳи дар оташ кабобшуда барои пурзур кардани боҳ беҳтарин ба ҳисоб мераванд пешниҳоди дигаре ки мо мехоҳем кунем ин ҳар рӯз се грамм аз манамин руси қати гарчиса мегам се грамм аз соидаи ҳамин тухми хардалро бо асабо асал якҷоя карда бихӯранд боҳро тақвият мебахшад ҳозир мо баъди ин пешниҳодо мехоҳем як пешниҳоди дигареро кунем ки яъне он нафареро ки шаҳваташ ба пурраги қатм яъне нест шуда бошад мо як тавсия медиҳем дар ҳар се рӯз як бор се грамм аз пудинаи кӯҳӣ ки ин қариб дар ҳама ҷо ҳаст дар ҳамин бисёртар лаби ҷуйборҳо мерӯяд се грамм аз ҳамин куфтаи амин пудинаи кӯҳӣ бо даҳ грамм тухми харбуза аа тухми харбуза бо даҳ грамм тухми харбуза ва панҷоҳ грамм аз асал ҳаминҳоро якҷоя карда агар бихӯранд шаҳватро барқарор ва зиёд мегардонад бори дигар такрор мекунем ки ин ба он нафароне дахл дорад кие умуман шаҳват қатъ шудаги боад яне чихел дар се рӯз як бор фақа амин амал агар иҷро кунанд не ба пурраги шават барқарор мешавад амчунин зиёд мешавад боқи бародарон дӯстон дар амони худованд бошед